$1 дар баланси ман гузашта, 70 сент дар баланси ман гузашта, 40 сент дар баланси ман гузашта. Салом ба ҳама, хуш омадед ба канали мо. Дар ин видео дарси бозии мо бозӣ мекунем, пул кор мекунем ва пуломона мегирем. Силка барои бозиҳо дар поёни видео мешавад. Барои пул кор кардан играта зер мекунем. Тамом бозии мо сар шидаг, мо дига ҳеҷ кор намекунем. Телефонро дар ягон ҷо меонем. Телефон худаш ба таври автоматӣ ба мо танга кор мекунад ва тангара метавонем ба пули ҳаққӣ алиш кунем. Дар боло баланси маро нишон диса, баланси ман 0. Барои ки нав бозиро сар кардан поёнда бошад, се намуди значок диса, якумаш уровни бозии моро нишон диса, ки мо уровни 1 даем, дуюмш боша нишон диса, ки чанд дақиқа, чанд сония мо ҳамин бозиро истифода бурдисем. Ва значоки сеюм боша нишон дага, ки баъди 4 дақиқа ва 15-20 сония бозӣ буд мешавад ва мо раунди дигарда мегзарем. Ва дар бораи бозӣ шумо да гап зеста будам, боло да баланси ман $0.0013 кор кард. Аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем ҷара, поёнда продолжита зер мекунем. Ман $0.0015 кор кардам. Наградаро интихоб мекунем, менюи бозида меоем ва мегзарем ба таври асосӣ, яъне пулгирӣ. Барои пуломона гирифтан аз тарафи дасти чап угли поён ҳамин значокро интихоб мекунем. Дарҷа дар поён вивестиро зер мекунем. Дар боло баланси маро нишон диса, дар баланси ма $2.14 аст. Поёнаш да боша нишон дага, ки 10,000 тангаш 0.01 USDT мешавад. Дарҷа боша нишон дага, ки ҳамин бозӣ ҳамин қадар пул гирифтагиам. Поёнтар да боша нишон дага, ки дар кадом кашлокҳо мо метавонем пуломона бигирем. Пуломона метавонем дар кашлоки Payeer, Hedera, Gcash, Danacash, Advocash, PayPal, Perfect Money, AirTM, Binance ва дигар кашлокҳое ки дар ҳамин ҷо диса метавонем пуломона бигирем. Ман ранги ҳар вақта Binance-ро интихоб мекунам. Дар Binance минимал каш 0.35 USDT, ки 3.4 сомон мешавад. Binance-ро ки интихоб кардем, подтвердита зер мекунем. ҷое ки идентификатор Binance нависондага, ҳаминҷо мо бояд рақами кашлоки Binance моно бинависонем. Ама ҳаминҷо худаш нависондага ба таври автоматӣ ва биё ман шумода нишон медиҳам, ки чӣ қадр кашлоки Binance-а копировать кардан дар кора. Мебуроем ай бозӣ ва кашлоки Binance-а мекушоем. Дар баланси ма $8.32 аст. Аз тарафи дасти чап угли боло ҳамин значокро интихоб мекунем, барое ки мо кашлоки Binance моно рақами кашлокмона копировать кунем. Дар боло ID нависондага, ҳамин рақами кашлокмона як бор дар экран дар ости ID зер мекунем, рақами кашлокмон копировать мешавад ва ино навис ки скопировано. Рақами кашлокмона копировать кардем, бо бозимонда меоем. Ва ҳамин ҷои идентификатор Binance ҳаминҷо мо рақами кашлокмона менависонем. Рақами кашлокмона нависондем, ҷое ки количество нависондага чанд қадар пули кор кардагӣ менависонем. Дар баланси ма $2.14 ҳаст. Ман мехоҳам ҳаминҷа $2.14 не $2 бигирам. $2 менависам, подтвердита зер мекунем. Як бори дига подтвердита зер мекунем. Тамом $2 дар баланси ма гузашта ва поёнаш да нависдагие, ки поздравляю, вы успешно вывели эту сумму на свой счет, вы получаете её в течение 3 дней. Яъне мо 3 рӯз ҷудод мекунем, пул дар баланси мо мегзара ва мешавад ҳолатҳое, ки пул барвақттар дар баланси мо мегзарад. Биё ҷудод мекунем. Балансмона дида будем, ки чанд аст. Ҳозир соат 14:00 28 феврал аст. Назад меоем, менюи бозида меоем ва биё мебинем кани дар баланси мо чанд қадр пул монда. Чӣ ки диса баланси ма 14 сентш монда. Ва биё мегзарем ба таври дуюми бозӣ, ки мо дар дуюм бозӣ ҳам пул кор мекунем ва пуломона мегирем. Дуюм бозиро мекушоем. Дуюм бозиш ҳам ҳамин хелаи мо старта зер мекунем, барое ки пул коркунии мо сар шавад. Инҷа старта як бори дига интихоб мекунем. Инҷа дар ҳамин хелаи боло даврини бозии моро нишон диса, бозии мо сар шидаг, мо дига ҳеҷ кор намекунем. Телефонро дар ягон ҷо меонем. Телефон худаш ба таври автоматӣ ба мо танга кор мекунад ва тангара метавонем ба пули ҳаққӣ алиш кунем. Ёнш да боша баланси моро нишон диса, баланси ма 0, барое ки нав бозиро сар кардам. Аз тарафи дасти чап боша се намуди значок диса, якумаш соата нишон диса, ки чанд дақиқа ё ки чанд сония мо ҳамин бозиро истифода бурдисем. Значоки дуюм боша скорости пул коркунии моро нишон диса. Значоки сеюм боша процента нишон диса ва ҷа следующий уровень ба ин процент ки 0 шид, уровни дигаш да мегзарем. Поёнш да боша нишон дага, ки вам осталось 50%, яке 50% дигаш монда. Вақте ки процент 0 шид, мо уровни дуюм да мегзарем. Аз тарафи дасти рост угли боло маҳкам мекунем ҷара ва баланси ма да чӣ хеле ки диса, баланси ма зиёд шидиса. Продолжита зер мекунем. Ман $0.0055 кор кардам. Наградаро интихоб мекунем, менюи бозида меоем ва мегзарем ба таври асосӣ, яъне пулгирӣ. Барои пуломона гирифтан аз тарафи дасти рост угли поён ҳамин значокро интихоб мекунем. Дарҷа дар поён вивестиро зер мекунем. Боло да баланси маро нишон диса, дар баланси ма 75 сент аст. Поёнаш да боша нишон дага, ки 10,000 тангаш 0.01 USDT мешавад. Ва дарҷа боша нишон дага, ки чанд қадар пул ай ҳамин бозӣ гирифтагиам. Поёнтар да боша нишон дага, ки дар кадом кашлокҳо метавонем пуломона бигирем. Пуломона метавонем дар кашлоки Payeer, Hedera, Gcash, Danacash, Advocash, PayPal, Perfect Money, AirTM, Binance ва дигар кашлокҳое ки дар ҳамин ҷо диса метавонем пуломона бигирем. Дар ин ҷарам бошад, ма Binance-ро интихоб мекунам. Дар Binance минимал каш чӣ хеле гуфтем 0.35 USDT. Binance-ро интихоб кардем, поёнда подтвердита зер мекунем. ва чӣ хеле гуфтем, ҷои идентификатори Binance мо ҳаминҷа рақами кашлокмона менависонем. Ай ма худаш автоматӣ нависондагӣ ва шумо ҳам метавонед рақами кашлокмона бинависонед.
сума ставите амичкун рақами кашлокум ставид мешавад ва ҷое ки количество нависем дега чанд қадар пуле кор кардагӣ менависонед. Ҳозир дар баланси ман 75 сент ҳастае. Ман мехоҳам ай ҳамҷа 70 сентша бигирам. Хато кардам 0.70 сент менависем. Подтвердита зер мекунем. Як бори дига подтвердита зер мекунем. Тамом 70 сент дар баланси ман гузаштаг ва ҷарам нависега ки поздравляю, вы успешно ввели эту сумму на свой счет, вы получаете в течение 3 дней. Дар ҷарамам хисери рӯждод мекунем, пул дар баланси шумо мегузарад. Биё мебинем соата соат 14:08. Ирӯз 28 феврал. Назад менюи бузида меоем ва биё мебинем кани дар баланси мо чанд қа пул монда. Баланси мо да 75 сент буд, 70 сентша гирифтем, 5 сенти дигаш монда. Ва биё мегзарем ба тарзи сеюми бозӣ ки дар сеюми бозӣ ҳам мо пул кор мекунем ва метавонем пуломона бигирем. Сеюми бозиро мекушоем. Дар ҷаро ҳамхелай мо бозӣ мекунем, пул кор мекунем. Барои пул коркунӣ играта зер мекунем. Инҷаро ҳамхелай тамом бозии мо сар шудак. Мо дига ҳеҷ кор намекунем. Телефонро дар ягон ҷо мемонем. Телефон худаш ба таври автоматӣ ба мо танга кор мекунад ва тангара метавонем ба пули ҳақиқӣ алиш кунем. Барои пуломона гирифтан аз тарафи дасти чап угли поён ҳамин значокро интихоб мекунем. Дариҷа дар поён вивода зер мекунем. Дар ҷаро ранги ҳам бозиҳо ҳастае. Дар боло баланси моро нишон сай ки дар баланси ман 45 сент ҳастае. Поён шуда боша нишон дагия ки 10,000 тангаш 0,01 USDT мешавад. Поёнтар шуда боша нишон дагия ки дар ҳамин бозӣ чанд қадар пул гирифтагиам. Ва поёнтар меоем ҷа кашлокоро нишон дагия ки дар кадом кашлоко метавонем пуломона бигирем. Пуломона метавонем дар кашлоки Payeer, Xedra, Gcash, Danacash, Advocash, PayPal, Perfect Money, Airtime, Binance ва дигар кашлокое ки дар ҳамин ҷо дидесем метавонем пуломона бигирем. Дар ҷаро ман Binance интихоб мекунам. Дар Binance минималка чиқали гуфтем 0.35 USDT ва подтвердита зер мекунем. Идентификатори Binance мо гуфтем чихе рақами кашлок буна Binance ка пиравад мекунем ва ҷа рақами кашлоки ма автоматист ставид кардагия худаш автоматист сохранӣ шудагия. Баланси мада 45 сент ҳастае. Ман мехоҳам ай ҳаминҷа 40 сентша бигирем. Инҷа ҳозир 50 сент нависагия. Амиро полниу далид мекунем. Биё ай сар шумода нишон мекунем. 0 нуқта менависем 40 сент. 40 сент нависем, подтвердита зер мекунем. Як бори дига подтвердита зер мекунем. Тамом 40 сент дар баланси ман гузаштаг ва навист ки поздравляю, вы успешно ввели эту сумму на свой счет. Ва муроҷиа гуфтесае ки 3 рӯз ждод кунед, пул дар баланси шумо мегузарад. Мешавад ҳолатое ки пул барвақттар дар баланси мо бигузарад ва биё мебинем айна соат 14:12 чӣ хеле ки гуфтем ирӯз ҷамъа ҳастае 28 феврал. Назад менюи бозида меоем ва биё мебинем кани дар баланси мо чанд қадар пул монда. Баланси мо да 5 сент монда. Ва ай ҳар се бозиҳо мо пуломона гирифтем. Binance кашлока мебинем ва мешавад ҳолатое ки пул барвақттар дар баланси мо мегузарад ва мешавад ҳолатое ки дертар мегузарад. Чӣ хеле ки дидесе баланси мада $10.31 ҳастае. Биё як бор дига кашлока обновид мекунем. Мумкин бо ай дигарашам бигузарад. Ҳаде $10.32 шуда. Биё историяро мебинем ай кадом бозиҳо дар баланси мо пул гузаштае. Айна бо як сообщение дига омад. Биё як бори дига кашлока обновид мекунем мебинем кани бо баланси мо чанд қадар пул мешавад. Ва $10.71 шуда. Аз тарафи дасти рост угли боло ҳамин значокро интихоб мекунем ва дар инҷа мо метавонем дар сообщениҳо бибинем история гирифтагии моро кадом соата кадом числада дар баланси мо пул гузаштагия дар ҳамин ҷа нишонаш метавад. Транзаксияда мо да дута сообщение омадай ва мо ай се бозӣ пул гирифта будем. Инҷа ай ду бозӣ мо да сообщениеш омадай якташ мондагия ва транзаксияро мекушоем. Соат ҳозир 13:14 ва мо 13:08 пул дар баланси мо гузаштагия. Дар ҷаи числаи 28 мо 28 гузаронда будем моҳи ду, яъне моҳи феврали 2025 ва дар баланси мо 40 сенте ки гузаронда будем нав ҳамо гузашта. Дуюмаш боша $2 гузаронда будем. Ишам числаи 28 моҳи дуда гузаронда будем ва ишам дар баланси мо $2 гузашта. Ёш пешинован ва ҳамин дутае ки дидесе ҳамин дута нав. Ай ҳамин ду бозӣ дар баланси мо пул гузашта ва аятай дигаш монда. Ай уш 70 сент ба фикрам будам ха гузаронда будем ва ждад мекунем. Ай ушам мегузара ҳамхел дар баланси шумо. Метавонед дар ҳамин бозиҳо бозӣ кунед, пул кор кунед ва пулотона бигиред. Дар любой картои кадом давлати даки боша метавонед пулотона бигиред. Тоҷикистон, Америка, Россия дар ҳама картоҳо ай ҳамин Binance гирифтан пулгирӣ осонтар аст. Ва ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.